рӯзи чоршанбе 18 декабр соати 22:00 ба вақти Москва дар майдони Камп Nou бозие ки бояд дар даҳум тури Ла Лига байни Барселона ва Реал баргузор мегардид, рӯзи 18 декабр гузаронида шуд. Мо имрӯз барои шумо фактҳои шавқуаро дар бораи ин дастаҳо гап мезанем ва прогнозҳои худро ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, агар хоҳед дар ин бозӣ ставка монед, то ман ба шумо компанияи 1x-ро тавсия медиҳам. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама асосаш эътимоднокист. Дар ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди TouchFood соҳиби 6500 рубл шавед. Имконоти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. рӯзи шанбе каталониҳо натавонистанд дар меҳмонӣ ба Реал Сосиедад ғолиб бароянд ки бозии 2-2 мусовӣ анҷом ёфт. Голҳоро аз Барселона Антуан Гризман ва Луис Суарес зад. Пеш аз рафтан ба меҳмонӣ дастаи каталонӣ 4 ғолибият пайҳам дошт. Онҳо Селтаро 4-1, Леганесро 2-1, Атлетико Мадридро 1-0 ва Малёркаро 5-2 шикаст доданд. Баъди 16 бозӣ дастаи Эрнесто Валверде дар ҳисоби худ 35 хол дорад. Онҳо аз Реал бо натиҷаҳои гуногун гузашта дар якум ҷо қарор гирифтанд. Фарқияти голҳои Барса 47-20 мебошад. Онҳо аз ҳама бисёртар гол заданд, аммо аз ҷиҳати гол сар додан дар шашум ҷо қарор доранд байни дастаҳо. Дар хонаи худ дастаи каталонӣ холҳои худро аз даст намедиҳад. 7 бозӣ 7 ғолибият, 30 гол ба дарвозаи рақиб заданд ва 9 гол сар доданд. Ҳамин тавр 21 хол ба даст оварданд ки ин аз ҳама натиҷаи беҳтарин дар Ла Лига мебошад. Дар 4 бозии охир дар майдони худ дастаи каталонӣ минимум 4 гол задааст. Дар Эл Классико аз сабаби травма Артур ва Усман Дембеле иштирок намекунанд. рӯзи якшанбе дастаи мадридӣ бо Валенсия мусовӣ кард 1-1. Реал қариб то охири дақиқаи бозӣ мағлуб шуда истода буд, аммо бо минатдории голи Карим Бензема як хол ба даст оварданд. Дар тури гузаштаи премьера дастаи Зиндин Зидан Испаньолро бо ҳисоби 2-0 мағлуб сохт. Дар он бозӣ Рафаэл Варан ва Карим Бензема гол заданд. Он ғолибият барои дастаи шоҳона чорум маротиба пайҳам буд. Пешакӣ онҳо Эйбаро бо ҳисоби 4-0, Реал Сосиедадро бо ҳисоби 3-1 ва Алавесро бо ҳисоби 2-1 шикаст доданд. Баъди 16 бозӣ Реал бар ҳисоби худ 35 хол дорад. Мадридиҳо дар дуюм ҷо қарор доранд аз сабабе ки бо натиҷаҳои гуногун аз Барса ақиб мебошанд. Фарқияти голҳои дастаи Мадридӣ 33-12 мебошад. Онҳо дар дуюм ҷо қарор доранд ҳам аз ҷиҳати голи бисёр ва ҳам аз ҷиҳати голи кам. дар меҳмонӣ Реал хеле хуб бозӣ мекунад. 4 ғолибият, 3 мусовӣ ва 1 маротиба мағлуб шуданд. Фарқияти голҳо 13-6 мебошад. ҳамин тавр онҳо 15 хол ба даст оварданд ки бо ин натиҷа онҳо дар Ла Лига дар дуюм ҷо қарор доранд. дар 4-5 бозии охир дар премьер дастаи Мадридӣ минимум 2 гол задааст. бар зидди Барса аз сабаби травма Эден Азар, Лукас Васкес, Марсело ва Марко Асенсио бозӣ намекунанд. агар коэффициенти 1x-ро гирем, то довталаби асосӣ барои ғолибияти бозингарони Барса ба ҳисоб мераванд. Коэффициент барои ғолибияти онҳо 1,79 мебошад. ғолибияти Реал бошад 4,32. барои мусовии 1x коэффициенти 4,3 медиҳад. дар сезони гузашта Барселона 2 маротиба ба Реал ғолиб баромад. 1-0 дар меҳмонӣ, 5-1 дар хонаи худ. ҳамин тавр дастаи каталонӣ боз дар кубок ғолиб баромад. 1-1 дар майдони худ, 3-0 дар меҳмонӣ. бародарони ҷум, прогнози ман дар ин бозӣ: Барса дар Камп Nou дар ин сезон ҳамаи рақибони худро тор-мор кард бо ҳисоби калон. Реал бошад як рӯз кам истироҳат кардан ва мушкилоти ҷиддии кадрӣ дорад. барои ҳамин дар ин Эл Классико Барселона ғолиб мебарояд. дӯстон, ба ҳамин видеои имрӯза тамом. шумо метавонед прогнозҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канал обуна шуда моро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.